ай магазини мо якта телефон бихар ва эҳтимолияти дуюм телефона бур кардан дорӣ. мисоли телефонҳо дар падарка мондагиянд. Дар даруни падаркҳо ҳамаи ҳами аксессуарҳое ки дар магазин дидасен ҳамаи ҳами телефонҳо ҳастанд ва плюси ду тайга телефони буҷет яка зурмон ба ҳами телефонои буҷет нерасидагӣ озидаша телефони Realme Note 50 ҳастай. ду та мондагием дар даруни ҳами падарка. касе ки магазини мо телефон мехара ва соҳиби ҳамхели падарко мешава. Может эҳтимолияти ҳами Realme Note 50 ра бридан дорӣ. биё бихар соҳиби дуюм телефон ша. ниёз мебинем ки падарка якамон чӣ мебирояд пеши падарка асар кардан аввал телефони Realme Note 50 ра дуруни падарка да мемонем. Так мана дуруни падарка да мондем ша. мана яким ша мондем. и дуюм падаркамон падаркаи Realme Note 50 и бошад дуюм шай. Так дуюм ша меандозем. Это не для которого, это подарка. Тот, кто покупает телефон, он плюс подарка. Да. Нет, дуюм падарка ра ман дофтем. Да, мо и баъдан мо телефон хардага телефони Redmi 12 50 мегапиксел камера дорад, ҷои зарядкаш Type-C ва 5000 мАч батарейка дорад. ина бояд телефонта биқаб ва падарката бигир. Телефон плюс приз. Оҳо. А падарка яка биромад Powerbank. Powerbank 20000 мача. Так. ина брат насиби хирда падарка Powerbank биромад. Падарка телефон плюси падарка. ва ина камера чӣ монанд гап задесай. ва якамон харидорӣ кардан, планшет харидорӣ кардан. ай падаркаш биромад наушник. якамон бошад телефон Samsung Galaxy A15 памяти 4/128 заказ кардагиян. 50 мегапиксел камера дорад, 5000 мАч батарейка дорад, ҷои зарядкаш Type-C. нархш дар магазини мо 12500 рубл меистад. ай падарка якамон биромадагиай соати Smart C, соати электронӣ биромадагиай. ва рақамҳо дар болои экранай кадоме ки телефон дар корад дар рақамҳои болои экран будагӣ занг зана бемалол ба мо муроҷиат кунед. иншоалло ки хизматҳоятонро буд мекунем. ҳамаи телефонҳо дар магазини Realphone.